лайк бизан то ки дигарро тамошо кунанд. ассалому алайкум бародарам зуриддин бобои холдорбой. худованди бузург бозам баракати дунёро дар хонадону давлати дунёро дар тӯри сарат бирезона. сарбаланду хонаобод бошӣ, дар куҷое бошӣ худованд нигаҳбонат боша. бозам даст ба дуо мебардорем дар ҷои иҷобати дуост, дар масҷиди пайғамбарамон, масҷиди набавӣ мегӯянд, дар масҷиди набавӣ ҳузур дорем, дар масҷиди пайғамбарамон муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. худованди бузург ба ҳамин хонаи зебош ба Макка ва Мадина зиёрата насибат бигардонад. поку парвардигоро ҳар гуноҳе карда бошем гуноҳамон афв кунад. худованди бузург нигоҳбонам бошад. сарбаланду хонаобод бошӣ, ҳама вақт дар тори сари фарзандот соябон бошӣ, дар хизмати халқ парчамбардори миллат бошиву номбардори миллат бошӣ. аллоҳу акбар. худованд ёру мададгорот. холдорбой зиндаву сарбаланд бош бародарон.